Салом алейкум бародарои азиз, нигоҳ кунед, як бародари тоҷики худмо мошинша фурӯхтанӣ дар Москва. Ози ман дар инҷа видеои мошинша, суратҳои мошинша ҳамаша мегум, мемонам, короче характеристикаи мошиншам гап мезанам, номерои телефони ҳамин бародарро дар рӯи экран мемонам. Ҳамин бародар аз мо илтимос кард ки як вазъияти камтар гуфти ӯ гапо ноҳинҷор дар афтодагием, илтимос барои ёфтани ҳамин мошин кӯмак, ба ҳамин хотир видео кардесамша бародарои азиз. Ман ҳамин видео ягон сум, ягон рубл намегирам ки мисол гӯем ки Исмоил барои кисааш кор карда, ба хотири Аллоҳ ҳамин видеоро каресем, штоби ҳамин бародарро дар мушкилиш кӯмак расонем, ҳамин мошинша фурӯшаву ҳамин корша буд ки на пеши ягон одам қарзпурсӣ нарававу, ягон кас қарз напурса. Гуфти ҳамин гапо шуморо ҳам дастгирӣ кинен, ҳамин видеоро паҳн кинен, ягон тадагар мошинхар бошен, занг занен, қатиш чахчах кинен ашоти нархи навои мошиниш, просто пулуш дар кор шудага срочно мефурӯша, харидори конкрет набоша, бо нарх, бо мақсад чӣ мегӯянд, савдо мешавад, савдо мекунад. Баъд нигоҳ кунед, ман дар Душанбе қарор дорам бародарои азиз. Ин мошин дар Москва, бачаҳои Москва кадомет мошинхар боша, занг бизанед. Баъд дар Тоҷикистон кадометонда ки ин хеле арчаҳо дар кор боша, ина ё ки ин хеле дарахтҳои палма дар кор боша, ина мисол палма дар кор боша, ё ки ин хеле ина мисол ин хеле арчачаҳо дар кор боша, ина муртара диден, муртара мисол ин хеле муртаҳо ягонта дагар дар кор боша, ин хеле ина ёсамин, ина дарахти ёсамин ягонта дагар дар кор боша. шуморо метонед дар ҳамин рақамҳои худи моли ман, ватсапи худам дар охири ҳамин видео мемонам, дар ҳамин ватсапи худам метонед занг занен, мақсад муроҷиат кунен барои ҳамин дарахтҳо. диден муртаҳоро, ҳар як муртаа ки ина арчаҳо. Салом алейкум, азизакам. Хубен тенҷен, саломатиякутон хуба? Шуда мегарден дига, я на Аллоҳ, на я Аллоҳ, на я Аллоҳ, алоқа нест. Хубен дига тенҷен. падар аз шавқи дил дар кӯдаки дасти писар гирад ва умеде ки дар пирӣ писар ҳам хона, ҳам мошин, ҳам пенсияи падара гирад. 500 сум сразу парту. Meglio hamka meglio хисил гам яне ки дига сорди хуби саломати со سعید کجا شدی دیوانت بگی راست که لیفته من پایان فرا مگنه این میستن دای بالای لی یکان الکتریک گفزن بیای افتماتو شبینه سعید علاقه ده ببرای سعید بچه یکون زنده هست یا نیست خوی مرده نماد قای گب زننده همه ده وقت چوک شو بخستان شی بخوی تتخی چاسه میخوی ملا میو دگه بخوی ما دیگه رنگ پیشینی بمرو تگاونو مزنم گفتم کو اقدار کارتگی کردی خطگیری کتی کدا سودا کردی هو اگه تاگر مردک میشیدی مرقتی سوال میدیدی میگفتی که آدم عروسی می چیکار میکنه کتی ای آدم به ما برام پرسمش که همی کیه که تو مرد که تو اونو جد مده نشان میدادی چون نشانو دادی بر که حرام